ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, марҳамат намояд ба барномаи чашмаи умед. дар ин барнома мо дар бораи муваффақ шудан гап мезанем, дар бораи сарватманд будан, тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал ва дигар бисёр чизҳоро мо дар ин барнома маслиҳат пешниҳоди шумо мекунем. мехоҳам ки бисёр чизҳое ки дар ин барнома гуфта мегузарам, ҳамин чизҳо ба шумо як фоидаи хуб биёранд. ҳамватанони азизу гиромӣ, аз хотир набароре ки дар паси ин дар таги ин видео лайк монед, инро роя кунед, тақсим кунед дар байни хишу таборатон, ёри рафиқатон, ҳамон инсоне ки шумо барои вайҳо беҳбудии зиндагиро таманно доред, орзу доред, ба ҳамонҳо роя кунед ки бисёртар халқи мо фикронаш дигар шад, халқи мо тавоно шавад ояндаи зиндагии худашро созад, шахсияти худашро созад. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҷамъияте ки мардум доно ҳаст, дар ин ҷамъият зиндагӣ кардан осон аст. ҷамъияте ки бисёр одамо тавоно мешавад, сатҳи зиндагии мардум ба пеш мерад, зиндагӣ кардан осон аст. Не ки дар ҷамъияте ки мардум нотавон аст, камбағал аст, бисёр мардум таи қарз ба аст, ҷои кор намеёбад, давай ҷамъият хеле мушкил аст зиндагӣ кардану пешравӣ кардан. ҳамватанони азиз, ману шумо бояд ки нағз фаҳмем ки пешравии ҷамъият ин пешравии мо ҳаст. Не ки пешравии ҷамъият аз чӣ вобаста аст? Аз пешравии ҳар як шаҳрванди тоҷик, аз пешравии ҳар як шаҳрванду миллати мо. чӣ қадар ҳар яки ману шумо пешравем, ҳамин қадар ватана мо обод шуда мегирад. ҳамватанони азиз, ман мехоҳам ки боз охирин дарсе ки имрӯз мегӯям нисбати тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал аст. Тарз, то есть бедни люди мисли категориями страх, то есть мардуми камбағал фикронаи тарс дорад, ҳаме чиза абболои тарс мекунад. нигоҳ кунед, тарс барои ваё то маҷбур нашад намекунад, пока жизнь не загоняет его угол. нигоҳ кунед, ҳамин то ҳаёт ва як маҷбурӣ мекунад, ҳамон кора намекунад. анаку мардуми сарватманд бошад, аз болои орзуш, то есть богати люди мисли категориями любви, то есть ино аз бораи меҳраш кор мекунад. нигоҳ кунед, шумо ё ки аз болои меҳратон кор мекунеду зиндагии хуб месозед, ё ки шумо бекор мегардеду қарз ба меафтеду маҷбур шуда кор мекунед, ё ки шумо аз болои худатон фаҳмишатона дигар мекунеду, аз болои худатон кор мекунеду шумо варзиш ба машғул мешед, саломатии худатонро тарбия мекунед, ё ки шумо касалӣ мешеду, касал шумо маҷбур мекунад ки варзиш ба машғул шавед. яке ҳамин. ё ки шумо нигоҳ кунед, мардуми камбағал аз тарсаша мекунад, мардуми сарватманд аз меҳраша мекунад. ҳамон чи ба меҳр дорад, мехоҳад ки ҳамон кора кунад барои ободӣ, барои хушбахтӣ, барои рӯзи ояндаи худашу фарзандош. барои ҳамон агар ки шумо ҳамин чиза дарк кунеду ба сараш шавед, кор пеш мерад барои шумо. нигоҳ кунед, мардуми камбағал тарс аз пеши вайҳо ҳаст. пешаш ба ки ҳаст? метарсад ки сар кунад, не ки вақте ки зиндагӣ маҷбураш кард бад мекунад, ҳамон муддат ба тарс пӯш меместад. анаку нигоҳ кунед, мардуми сарватманд аз чӣ метарсад? мардуми сарватманд мегӯяд ки ман метарсам ки агар ҳозир накунам, дар оянда қинам мешавад. барои ҳамон ваё чӣ кор мекунад? тарс аз пушт мемонад ва мегӯяд ки ман хато кунам майлаш, азоб кашам майлаш, не ки зато ман ёд мегирам, зато ман ҳаётама дигар мекунам, зато ман дигаргун месозам, зато ман шахси дигар мешавам, зато ман худам ба боварим зиёд мешавад, ҳунарам зиёд мешавад. барои мардуми сарватманд меҳнат кардан мегиранд. мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал чӣ аст? нигоҳ кунед, дуюм, откладывать деньги на чёрный день, то есть мо камакак пул пасандоз кунем ки як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. ин тарзи фикронаи мардуми камбағал аст. камакак пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. нигоҳ кунед, подсознательно ожидание создать мекунанд, ҳамон чиза интизор мешаванд. подсознательно ки ҳамин пула пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба мумкин ки ҳамин кора мо ба осонӣ, то есть мушкиламо ҳал мекунад. баъд дар ҳақиқат ҳамон пули пасандоз кардагишон як рӯзи проблема ба мерад, фақат рӯзи мушкилӣ ба мерад ҳамон пул. анаку мардуми сарватманд пула пасандоз мекунанд ба кадом мақсад? ки ҳамин пул ман ба ёрдам мекунанд, ман сармоягузорӣ карда корхона месозам ё ки бизнесам месозам. ҳамин рӯз сар карда
پول پسنداز کنید و گوید که انشالله پروردگار من همین پول خط بیزنس ما سر میکنم، همین پول خط سرچشمه بیزنس من میشه، همین پول سرچشمه کپیتال من میشه که با من با فرزندم با نیبرم با ایبرم با همش این کپیتال رفته میرسد. راکفلر ساخت شد که من شما کنیم است میشه. همون انسانایی که امروز میبینید که نامشون دنیایی هست و دنیاگیر است، همین انسانایی که شما میبینید که امروز رقم یک هستن وقتش با از قطار آخران رقم یک بودن. همون انسانایی که امروز میبینید که پیش هستن وقتش با از پس دیگرها بودن. برای همون من شما دل شکسته نشده باید که به سر نقشه کشی آینده خود ما شویم. طرز فکرانه مردم کمبغل نگاه کنید. مردم کمبغل то есть бедные люди мыслят категориями обвинения. مردم کمبغل دائما یک کس گناهکار کرده میگردد. همه بدبختی‌هاش با، همه چی گم مشکلی‌هاش با، همه ناموفق شدنش با. میگوید که اما اگر که همین عیب پارتنرم شد، اگر که هوای گپی من نمیگرفت دیگر بود. این حوزه عیب دولت است که من کارخانه کردن نتونستم، نه که منم میدونم چه خیلی بیزنس کردنم. حوزه همین عیب همسو منم مشاهده میکنه نمیموند. آدمی که طرز فکرانه کمبغلی دارد و دائما دیگرها گناهکار میکند، دائما گناهکار کوفته میگردد. وقتی که شما دیگرها گناهکار کردن گرفتید، میدونید ممکن که شما تسکین مییابید، ممکن که شما خودتون همین چیزا باور کناندید، ممکن که شما گفتید که این عیب فلانچه عیب فلانچه عیب فلانچه так داره، ممکن همین به شما باور کردید. Ви можете быть правы даже в этом. Не که این چی حیات شما دیگر نمیکنند. ممکن که شما پراو هستید، نه که این چی حیات شما دیگر نمیکنند. یگان دیگرگونی نمیبیارد. نابراد مشکلی میبیارد. چی با؟ برعکس مشکلی میبیارد. برای چی مشکلی میبیارد؟ وقتی که شما دیگرها گناهکار میکنید، شما دیگرها با حق و حقوق میتید که احساسات شما اپراولت کنند، تقدیر شما اپراولت کنند. یگان کسا گناهکار نکنید. غربت زندگیتون با، کمبغلیتون با، قرض بافتیدنتون، مشکلاتون با. منم وقتی که اول قرض بافتیدم همه خیلی فکر میکردم که پارتنرم، کماندم، عیب دیگرها. نه، همه چی عیب خودت است. اگر که شما دقت کرده ببینید میبینید که همین زنی که شما امروز زندگی میکنید خودتون انتخاب کردید. شما راضی شدید که بعد پدر و مادر شما مجبور کرد. شما راضی شدید که بعد همین توی شد. قرضی که شما دارید همین قرض خودتون گرفتید، یعنی که شما مجبور نکردید. شما من به خود سراز با یک چی میگید که من مجبور شدم. نه، خودت تو همون سیتواسیون با خودت زگانت کردی، برای اون مجبور شدی. دیگرهای دیگه شیفتن ممکن بود. قرضی که شما دارید خودتون گرفتگی هستید. همون طرز حیاتی که امروز خودتون بردگی هستید، همون خودتون انتخاب کردگی هستید. یگان که شما مجبور کردگی نیست. اگر شما امروز تاکسیستی کار میکنید، یا که امروز شما معلمی کار میکنید، یا که دیپوتاتید، کسی نباشه، صرف نظر. اینا خودتون انتخاب کردگی هستید. برای همه قدر حیات شما با همین چی پیدا شدگی است. برای همون مردم کمبغل فکرانه گناهکار کنی دارند، دائما دیگرها گناهکار کرده میگردند. اما مردم ثروتمند باشند، هر باری که یگون کمبودی که حیات شما میبیاد فقط چی بگونن؟ این عیب نخوت که نوی کمینی، عیب کم بودن تجربه کاری من است، عیب کم بودن علم من است. و یگون مثل گناهکار نمیکنن، خودشون هم گناهکار حساب نمیکنن. وقتی که شما خودتون گناهکار کردید، خودتون باورتون کم میشه. نه که اگر شما خودتون شخصیتتون باید گناهکار نکنید. گناهکار نکنید و فقط فهمید که همین چیز سبب کم بودن علم، کم بودن هنر، کم بودن تجربه. نچه همون تجربه اگر من گرم با کارم با پیش میرفت. وقتی که شما بگید که این سبب کم بودن تجربه، کم بودن علم، شما خودتون با باورتون گم نمیشد، باورتون میستاد. نه که اگر شما خودتون گناهکار کردید که این همین عیب من شد که این خیل شد، عیب من شد که این خیل، شما نبرات باور خودتون ما کم میشه. برای همون شخصیتتون با شما باید که وزمینی نبیارید، نبرات باید که این عیب کم بودن هنره، عیب کم بودن علم، عیب اونه که من همین چیزا تا حاضر نآموختم، عیب اونه که من همین درآمد نساختم، عیب اونه که با وقتتر بسرش نشدم. این گپ بزنید. اون وقت معنی سر شما راه حل کار میکواد و میکواد که چه خیل کرده راه حلش یابم. با شما یاردم میکند حل کار یافتم. با مردم پنجم یا چهارم نمیدونم، следующий option. چهارم، مردم کمبغل
Бедные люди мыслят категориями «манна небесная». Манна небесная чӣ гуфта гап? Давраи ҳамин пайғамбари Мусо пайғамбар ба ҳар барои ки ҳамон мардуми ҳамин евреҳо намуранд вақте ки 40 сол ва ё дар ҳамин биёбон гаштанд аҳаво вай мефурмад манна ки ҳар саҳар меафтид ва мегирифтан мехӯрдан. ҳамин манна сета хосият дошт, аҷоиб хосият дошт. Якумаш ин ки ҳамон рӯз мефурид бояд ки вай ҳамон рӯз мехӯрдан ваё то пага вая ҷамъ кардан намешуд. вая ин хел ҷамъ карда складировать кардан намешуд. барои ризқи пагаш бо пага ба мефурмад, фардош фардоба. барои якумин хосияте ки буд ҳамин манна ҳаме як рӯз вая ҷамъ кардан намешуд. дуюм чӣ хосияти аҷоиби буд ҳамин манна ки бе ягон меҳнат меомад ба даст меомад, просто ҳамту меомад. як тӯҳфаи парвардигор буд, ҳамту меомад бе ягон азоб, бе ягон меҳнат, бе ҳиче. дидед мардуми камбағал ҳамин хеланд? дидед? анакун чӣ кор мекунанд? мардуми камбағал ҳамин чиза мехоҳанд ки бепул гиранд. хизмати дигаро, ҳурмати меҳнати дигаро, чизи дигаро мехоҳанд ки бепул гиранд. вақте ки шумо чизи дигаро бепул гирифтед, ана чӣ гум визиткахӯр шудед, сарфи назар шумо коргари ҳукуматед ё кӣ бошед ё намедонам кӣ ҳастед, шумо агар ки шумо чизи халқа гирифтед, худо паноҳ диҳад ин чӣ чизи бепул зарараш шумо хеле калона, чӣ шумо зӯратон нарасид, ақлатон зӯраш нарасидааст нафсатон ба ин мушкили калон мебиёрад ҳаёти шумо ба. таҷрибаи кори ман чизе нишон дод. тамоми одаме ки кор кард, роҳбарие ба кор кард ё чизи халқ ба расиди вай, аз таҷрибае ки ман дидам, ё ки ягон фарзандаш ҷавонмарг мешавад, ё ки ягон фарзандаш девона шудагиаст, ё ки оилаш парализован, ё худаш даҳҳо сол зиёдтар парализована шуда хоб мерад. чӣ ки вай аз дарун ҳамту шумо шикоф карда мебурад вай чизи халқ. ё шумо ё фарзандат як кас ба мезанад ин чӣ. ҳама чизи гандаш ки вақте ки шумо чизи бепул як чиза гирифтед, меҳнати каса бепул гирифтед ё чизи каса ҳамту гирифтед, касе ки ҳамун чиза хӯрд ин нони ҳаромай. аста-аста тараққиёти майнаи сараш кам мешавад. шумо дидагиастед баъзе бачаҳое ки фаросаташ нест, фаҳмишаш кам, ин хел чӣ гум фаҳмишаш кунд аст. вақте ки шумо вай ба мефаҳмонед ки ин кора кун ё вай кун, намефаҳмад гуфтагии шумоя, ақлаш намегирад. барои чӣ ақлаш намегирад? барои чӣ фаҳмишаш нест? барое ки чӣ худованд вая зеҳнаша кунд кардагиай, зеҳнаш кундай, чӣ ки чизи ҳаром ба даст дадагиай. ҳаром хӯрдан беҳад ақли шумо кам мекунад, аста-аста тавонои шумо нест мекунад. барои ҳамон ман намедонам шумо чӣ кор карда истодаед. ман илтимосе ки мекунам ба шумо ки фарзандотона нони ҳаром набиёред. барои ҳамин ин беҳад зарур аст. аз ҳамон чизи худатон ба қаноат кунед. мана партнёр қати кор мекунед, 1 сум бахаридаga 2 сум нагӯед, ин уже ҳаром шуд. ойлик қати кор мекунед, ҳамон ойлик ба ҳамон шумо ба ҳамон ойликатон 2000 сомонӣ метиҳад, ҳамон ойлики худатон гиред, дуздӣ накунед. дидед ки мисол шумо метавонед ки онҷо дуздӣ кунед ё ки як рақама дига кунед, ҳеҷ кас намебинад? не. ман ягон инсона надидам ки пешрафтагӣ бошад. ман бисёр мудирои райпоя медонам, бисёр экспедитороя медонам, мудирои колхоза медонам, мудирои фермаҳоя медонам, раисҳои колхоза медонам, пур бизнесменоя медонам ки 10 сол, 20 сол, 30 сол кор карда на нуле. 10 сол, 20 сол, 30 сол аст, 30 сол аст, 40 сол аст ва одамо чӣ гум стажи коре дораду, не ки бечораҳо ел зиндагиш мегузарад. а сабабаш чист? ман пештартар гумон мекардам ки вақт дар кор барои муваффақ шудан. акун фаҳмидам ки ҳам вақт ҳам баракат дар кор аст. баракат пайдо мешавад агар ки шумо тозахӯру ҳалолхӯр бошед. ин беҳад зарур. мардуми камбағал фикронаи анамин чизи каса бепул гирифтан дорад. як каса пурсам ман ба бепул тиҳад, як каса гум бепул ман ба хизмат кунад, ҳаракат карда ҳамин кора мекунад. анакун мардуми сарватманд бошад чӣ кор мекунад? всё стоит деньги. тарзи фикрони мардуми сарватманда бинед, ҳама чӣ пул меистад. барои ҳамин мардуми сарватманд ҳамту биёд стоянка ба пулаш додагӣ, не ки бо ҳамон стоянчик ба камакак зиёдтар метиҳад. ҳамту ресторан ё кафе ба дарод хӯрока мехӯрад, пули хӯрока дод, не ки мо офисиант ба бо камакак чевӣ метиҳад. ҳама вақт медонед чӣ ба анҳаваё изобилия месозад. шумо аз додана дасти кушодаи шумо ба худованд зиёд додан мегирад. нигоҳ кунед, ин беҳтар. ман мехоҳам ки шумо ин фаҳмед. ман мехоҳам ки истро фаҳмед. мардуми сарватманд чизи каса бепул намегирад. барои ҳамон муваффақ шудан метавонад. барои ҳамон ҳамин давлаташ солҳош қатӣ мерад. мисол ҳам худаш ба ҳам фарзандаш ба насиб мекунад, ҳам неберу ибераш ба мерасад.